як савол. То ҳозир дар биржа регистратсия карда метавонӣ худат. бале. Так, регистратсия карда метавонӣ. Пул дроварда биткоина медонӣ. Верификация, пул дровардан, бровардан, биткоин чия, эфир чия там и так далее. Поздравляю, брат. Дигар Ты монетор. метавонӣ курсати. Курси моро бихара миллионер мешавад. Ба одамо медуроян фаҳмиде? Таб регистрация ёд метӣ? Пулдрориро ёд метӣ? Меги давай. Ты худат миллионер мешӣ. бурдем плакора, додем короче брат, монетара ждат, мегирем кай мебро. Падиҷне ки дар биржа буброя фаҳмиди аждат кинира ку я чишидем. Но вақте ки ҳаму мара фиреб кард, фаҳмиди, ҳами темада ормада интерес нишид, ман чикор кардам? Ман сар кардам дига монетора изучат кини, ҳами вообще криптовалютара. Дуромадам и видеора нигоҳ кардам, у видеора нигоҳ кардам, амхе. Ҳами рынок мада маъқул шид, но ман худам изучат кардам, ман кунҷковӣ кардам, мисол ман дуромадам поиск кардам, кофтам, ичай, учай. Ты хости в замен утрачинава, амира как бы восстановить кини или чхели? Не, ман ҳоли в курсе набудам ки ман дар оҷа сӯхтам. Хикадасти, ман просто одновременно вақте ки ҳамуҷада вложит кардам, аки вай ҳоли гуфт ку сол дар корае ки мисол Ты ждал ожидания. Ман ожидания да будам, одновременно ҳами чиз мада маъқул кишид, ман уже дуромадам, фаҳмиди, кофтам, изучат, бихон, вая гӯшка, ира гӯшка. Мақсад баъде ки уже ёд гирифтам, фаҳмидам, ман хит кардам ки ман уҷада сӯхтагим, фаҳмиди. Баъд мақсад мепурсид Женька ки хай чӣ шид ӯ миллионо куҷо шид? Вай миллионо сӯхтагӣ, вай ҳамуҷада сӯхта буда амрӯз якм, фаҳмиди. То же самое мисол ҳами одамое ки бигем ози дуромадестиян камтар пешпоӣ мехӯранд, а як ҷиҳат чӣ гуфтанем ҳами одамода ки зиқ нашавем. Хушрӯ изучат кунем. А меган ку як гап меган ку ягон чи просто так нестай ку. Ҳар як чи ягон маънаи худша дора мақсад. Значит шумо дар суждино будае ки чиз ҳамихали мошеннико ҳами бозора бифаҳмем чи ай. То я бор насӯзи баъд намефаҳмида мақсадам. Да, согласен. Аки ман иҷада намехоҳам ӯ мошенникора защищат кунам, пага и видеора бибинам, гӯям ки ништи як модал шифреб кардан мегирем, но мардум иҷада хирсандӣ кунад ки зато сӯхтем, неким криптовалютаро фаҳмидем чи ай. Не бародаро, ҳушёр бошен, зирак бошен. Мисол ҳоли иқа бисёр дар криптовалюта мардуми тоҷик надромадагиай на саршидестай. Барои ҳамиқа ман хостам ки мисол именно дар ҳамин видео зиёд суҳбат кунем, чтобы мардума огоҳ кунем, брат. Мисол иншааллоҳ мо ҳамин чиз аҷрша мегирем, барое ки ҳамин як чхеле ки меган чизе ки дар худат мехоҳӣ, бояд бародарадам ҳамин чиза бихоҳӣ. Барои ҳамиқа ман лично ҳамин бародарои тоҷикда ман мехоҳам ки ҳама вақт успешни бошанд, ҳама вақт зирак бошанд, чтобы ягон зоти одам фиребшон карда натонад. А барои ин чиз бародаро мисол ҳушёр бошем. Даже шумо мебинем ки вай трейдери успешниай, реально зурай, фарқ надорад. Шумо мара нигоҳ мекунед, як каси дигарро нигоҳ мекунед, никогда на гапи мара гӯш кунед, на гапи дигарира гӯш кунед, на гапи фалонира. Гӯш карден, нашод ягон монета гап зад или нашод ягон проект, хорошо, дар иҷа сохранид мекунем, медрои Google, медрои CoinMarketCap, медрои YouTube, дар бораш пробиват мекунӣ, мехонӣ, гӯш мекунӣ, баъд итог мекунӣ, анализ мекунӣ и вот именно анализировать мекунӣ, меги да, тут можно зарабатывать. Баъд вақте ки ту решение кардӣ, баъд пул мемонӣ. Но вақте ки ту да як одам мисол мега ки инами монетка мехеза, ту бояд надави, нагири вай монетара. Сразу фикри миллиона нака ки ма бояд сразу ози мехезонамша, и фикра касе кард хато мекунад. Вот именно. Барои ки
даже да ҳами криптовалюта ба забони англисӣ ба забони русӣ бениҳоят контент бисёрай брат, бениҳоят подписчикошон миллион авторитетнян. Да байни ҳами авторитетниён балаболош бисёрай. Слишком мардума наглым образом ҳамқали як ҷой дароӣ мекунанд ки сумуд месӯза. фаҳмидӣ? Ман мисол гӯш мекунам, мегӯм не ин нашид. Фалонира гӯш мекунам, окей, хорошо. Мисол ман ҳамида доверять мекунам. Но доверяй и проверяй. Ман вақти вая гӯш мекунам, медром анализи хама мекунам. Ман монетарам дабораш мехонам, проекта мехонам, кай бромад, вообще чӣ цел доранд, идеяи ҳамиё да ҳами дунё прокатитай, не прокатитай, яъне анализи хита бояд кунӣ. Допустим, вақте ки мегӯям ки и проект, например, простой пример Xcad, мисол. Нигоҳ кун ки вақте ки ман ҳами проекта изучат кардам, ман естественно шиштум фикр кардам, хорошо, ҳами проект метавонад далгасрок да зур шава. Мисол ман фикр кардам, гуфтам якмиш ютуба ай 10 миллиард одам зиёд нигоҳ мекунад. И площадкаи бениҳоят калонай. Ё қати ютуб ҳамкорӣ кардестам? Да, ютуб қати ё ҳамкорӣ кардестай. Вақте ки ман мисол чену чоқ кардам, гуфтам всё, ман инвестировать мекунам, мисоли гап. баъди ҳами ман инвестировать кардам, баъди ки анализи хидма кардам. Но вақте ки ман у блогерора гӯш кардам, ман уҷада решаться накарда будам мекунам или не. Баъд як чизи дигара хостум бугум. Да телеграм, да дигар намуд сайто, вақте ки касе якм шумо да менависа, донем ки фиребтон кардания. 100%, 100 не, бахшиш, 1000% фиребтон кардания. Ягон одам да криптовалюта якм шумо да наменависа ки типа агар барои фоидаи ту боша, да, допустим. Ягон одам ин кора намекуна. Лично барои фоидаи ту да бинависа, буга инам хали ҷой будром хали ки сум кор мекунӣ. Ягон кас. Вақте ки якм шумо да нависта, уже шумо бояд бидонем ки автоматически ҳами одам плитра гирифтаниай, фиребут каданиай, яъне ягон чи барои пользаи ту кадани нестай. Сразу чикор мекунем? Блокировать мекунем. Даже намехонем вай чӣ мехоҳад туда гуфтан. Даже хондан вай да ҳайфай. Барои ки вақте ки ту мехони ҳавая, минимум 3-4 минута гум мекунем. Чем ҳамун 3-4 минута да вай гум кардан, лучше як кори полезни мекунӣ, барои ҳамқа вақт тратид намекунем. Сразу блок. Тамом. Вақте ки ту сразу блок кардӣ, ту автоматически пул кор кардӣ. Чихе як хелоз мегӯянд, чихе ман вай блок кардам, пул кор кардам. Например, ҳамун $100 ки тура фиреб кардани буд, гирифтани буд, агар ту вай хони қатиш дальше контактироваться кунӣ, вай дили тура меова, ту $100 мегирӣ, метида уҷа или $200 или $500, вай месӯза. А вақте ки ту қати вай контактировать намекунӣ, ку ту вай биридӣ. Вай да кисаи ту дальше мондак в итоге. Ту уже плюс даи, фаҳмидӣ? Барои ҳамқа яхе моменто даже инвестировать накарда мо плюс даем. Ай мошеннико, да, я имею в виду. ай саволи кӯтоҳ додам, ҷавоби анай хеле калон гирифтам. Я чӣ мехоҳам бугум та, брат, именно нашод ҷавоб. Барои чӣ ҷавоб калонай? Криптовалюта сложнее, брат. Осонай, да. Дуромадӣ монетара харидӣ, арзон ждат кардӣ, қимат шид, фурӯхтӣ, пул кор кардӣ. Но реально в дели и хали нестай охи. Ва як гала роҳҳо дора, шохҳоҳо дора барои пул кор кардан. То же самое вақте ки як чиза ман мехоҳам да зрителё фаҳмонам, бароям ту бояд ай чанд ҷо бифаҳмонӣ, брат. Барое ки мошенникӣ аяк фақат як блогеро наметавонад шида. И як гала роҳ дора, фаҳмидеси? Мисол агар мо бигем шон, мисол зрителёра бигем ки вақте ки рекламировать мекунанд, курс, мисол ҳушёр бошен, зирак бошен, мисол вай бечора мега ки хорошо, ман ида бовар намекунам, раз да телеграм менависанша, фаҳмидӣ? Да телеграм менависанша, мега ина значит кадом шери нарай мара ёрдам кардани, фаҳмидӣ, брат? И раз уҷа да клюнут мекуна. Ва и хали схемо бениҳоят бисёра. Як схемаи дига ҳастай, например, як каби нохост
сурат дароӣ мекунанд, фаҳмидӣ? И гарени схемаи ҳози дани момент популярни ай. Короче, я сурат дароӣ мекунанд, да у сурат чиай? Коди кошелёкай, кошелёк худшай, балансшай. Мисол, да балансиш $5000 ай, фаҳмидӣ? И реальни темаи. Ту медрӯй мебинӣ, мегӣ, бля, и дура кадом новичокай, нохост партофтай кошелёкша. Одамо чӣ кор мекунанд? Одамое ки уже криптовалютаро мефаҳманд, фаҳмидӣ? Медрӯянд, ака ту прикинь, мошеннико до такой степени уже роҳҳо ёфтагиянд, ки даже одамои опыт доранд, опытдороро фиреб кардестӣ. Ту хит кардестӣ, брат. Чӣ кор мекунад? Сурата типа нохост да общи чатҳо ягон группҳои калон дай мега, ки ма ҳамиҷа да натонистестам фалон кора кардан ёрдам мкне мега, фаҳмидӣ мақсад? Ина ма ҳози да ҳамин шак чӣ кор бояд кунам мега, типа скриншот мекунам мепартова, фаҳмидӣ? И раз да уҷа штагиянд одамое ки нав криптовалютаро 1 сол 2 сол шарид мекунанд, фаҳмидӣ? Яъне регистратсияро метонанд, кошелёкҳоро мефаҳманд, метамаsk туда-сюда. Ва мега и дуракаби айхене ки у одам уже 20 сол ай дар криптовалюта, фаҳмидестӣ? Чӣ кор мекунад? Резко медура логин, пароли вая мезана, мебина реально баланс вуҷуд дора. Хит кардестӣ? Ҳамун баланс реальный, у пул реальный да уҷа. Но вай чӣ кор кардагия дадри кошелёк? Вай янамуд функцияро гирён мекунад, ки ту у пула бировардан наметонӣ. Барои у пул бировардан специально газай, ку комиссияра баланд мондагиай. Ту штоби вай пула да кошелёки худат буброри бигем, ту бояд гази калон биспорӣ, яъне комиссияи калон. Одамо чӣ кор мекунанд? Одамо медуранд, мегӯянд всё, комиссияро мебинад, допустим, $500, фаҳмидӣ? Барои $5000 исе перекидка кардан. Херс ним мега, мо ҳози $500 да комиссия меспорум, 5000 да биржаи май. Медрояд таб комиссияша меспора, но вақте ки уже пула исе гузарондан, доступи главни да дасти ваяй. Фикр кардеси барои ҷои кода бояд бизанӣ ко? О Google ҳастай ку, да Google кодо меояд ку, вай да дасти ӯ истодагияй, фаҳмидӣ? Вай ту наметонӣ бе иҷозати вай код пула бигзаронӣ. Вақте ки иҷа наблюдат кардеса, вай дура комиссияра гузарон, а комиссия вай уже да шоти и мегзара. Вай специально ягон монетаро худаш вибират мекунад, фаҳмидӣ? Даже сохтагиян монето, монета сохтан бениҳоят осон ай. При блокчейно ҳастай, медурои монеткаи хита месозӣ. Метонӣ ози монеткаи ҷавлон бисозӣ. Ман метонам монеткаи тачкрипто бисозам, фаҳмидӣ? Баъд через ҳамун монета пулои худшона мебуроранд, ҳамун комиссиони ки и метия ку, вай риска мегира, вай пул мекунад. Но вай $5000 гузаронда наметонад. Мисол, схемаҳои мошенникӣ гарени бисёр ай. Барои ҳамиқа эҳтиёт бошед, одамое ки асобина новичокое ки бигем нав да криптовалюта қадам мемонед, да иҷа бениҳоят мошеннико бисёранд, бениҳоят. Насшоти ҳар яктаи ҳаме агар бу по отдельности видео кунӣ, бо онаи новичокое ки тамошо мекунанд, бояд гарани плюси калон мешавад. Мекунем, брат, ака иншалло вақт пайдо шудагиай бигем. Баъд бисёртар барои чӣ ман уже старатсия дорам видео зиёд кунам, чтобы мардами худмона огородит кунам ай убыток. Уже и тема паҳн шудеста мода. И тема вообще криптовалюта темаи давно буд бигем. Но агар весь мир да ҳисоб кунем, ҳоли даже 20% населенияи планета да и рынок нест. Даже 20%. Но за рубежом и уже и тема давно ай. А да Тоҷикистон нав оборот гирифтестай, барои ҳамуқа видео зиёд шидан мегира, чтобы мақсад мардами худ монда ҳам дастгирӣ шава, ҳам огоҳӣ шава ай бисёр ҳам хеле темаи скам, ҳамин темаи мошенникира, темаи балаболира да криптовалюта, забони криптовалюта қати скам меганша. ҳаракат мекунем ки ҳамхали бародарои тоҷика ай скам ҳимоя кунем. Барои ҳамқа видео зиёд шидан мегирад. Саволи аҷоиб дорам. Ҳамин правилаи асосӣ дар крипта, фарз кардем спортсмен основной ҳамин дисциплина, режим, бе ҳамин чизо спортсмен, мақсад профессиональный спортсмен шуда наметавонад. Основной бе ҳамин дисциплина, бе режим. Ана криптада основной правилаи ҳамин трейдер, мақсад касе дар крипта савдо мекунад. Основной правилаша мехоҳам фаҳмам. Да, правилаи основ. Ака нигоҳ ки и ҳар одам да и бозор мисол правилаи худша дорад. Мисол ма дар назар дорам ки одамое ки
уже да ҳами сфера давноан, уже бигем сум кор мекунан, профиян, ҳар як кас правилаи худша дорад. Допустим, одамое ҳаст ки дар худшон правила мемонанд. Например, вақте ки трейд мега ман мекунам ай $1000, мисол допустим да я монетка вложить мекуна, вай дар худаш правила мемонад ки ман ай ҳами монетка $100 мехоҳам кор кардан. Допустим, вай уже меша правилаи ҳами именно ай фалони, допустим, биткоин намегирем, $1000 да биткоин мемона, мега ман $100 плюс дашам, ман мефурӯшам. Фарқ надорад дальше вай боло мера, поён мера, 1000x мета, агар камтари дигаш дад мекад $1000, $2000 меша, ему всё равно. Барои ки и правилаи ҳавая. Ма ай ҳами монета $100 кор мекунам и всё. Вай $100 ша мегира реальни пулай, вай реальни деста, ма $100 цели ки мондум, цельма мегирам. И яке ай правилои, мисол трейдингай. Вақте ки ту цел мемонӣ, бояд ҳамун цели дарави, яъне чӣ бугум, жаднист давид накуната, фаҳмидӣ? Жадниста мо бояд контрол карда тонем. Например, вақте ки барои ки и бениҳоят муҳим ай брат, барои ки ман худам и чизора гузаштагӣ, ман ай опытам ҳамин чизора гуфтаистам. Вақте ки ман вложить мекардам, мисол медидум ки плюс даем, фаҳмидӣ? Иногда мешид ки мисол вложить кардам $4000 плюс даем. Мегуфтам ман $4000 плюс даем, беҳози и зиёд бора кардан дар кораи балансировать бояд кунӣ, бояд нафса контрол кунӣ. Нафс бениҳоят муҳим ай дар криптовалюта. Вақте ки ман $3-4 да плюсам, меха медидам, мегуфтам ина реальне ку плюс даем ку и дальше мерава. Мисол вақте ман свечара нигоҳ мекунӣ, рафтестай ку меги рафта, и уже и вақти ҳами братан, ай братан аз миллион ҳами ёра, фаҳмидӣ? Но вақте ки жаднист меджиқа, нафс баландӣ мекуна, намегири вовремя сума ку, вай монета меғалта. Ту хоҳӣ нахоҳӣ, вай меғалта, а $4000 реальне ки дар ин ҷа мондагӣ би ту метавонисти гирӣ, вақти монета меғалта, уже $3000 прибыли, ту фаҳмидӣ? ана иҷада одам чӣ кор мекуна? Не, ман ин 3000 намегирам. Ҳозир 4000 буд ку беш дад кунем, я брат намеброям, ман ҳамун 4000 мегирам. Яъне уже ҳамун 4000 дар розиай ки биёя бигира. Но вақти 4000 буд, ин 5-6000 аш дад дорӣ ту. Фаҳмидастӣ? Но вақте ки 3000 мешава, ту уже меги ки бе ман уже $1000 сӯхтам. Но не, ту сӯхтагӣ нести дар иҷа. Ту наоборот озидани ҳамин бо 3000 дига плюси биги бубро, мисоли гап. Не, дальше чего ждём? Обратно 4000 шава, 4000 бигирем. Но мебинӣ ки 2000 мешава. Сара меқапӣ. Чхе, ман ҳозир 4000 плюс будум, 2000 плюсай, ман 2000 сӯхтестам. Психология. Правилаи калонтарин дар криптовалюта и психологияй, яъне мо бояд тонем худмона контрол карда. Нафси худмона мо дар ин бозор бояд тонем контрол кардан. Вақте ки ту мебинӣ, барои чӣ ма гуфтам ки яъне стратегия бояд дошта бошӣ, цел. Допустим, вақте ки ту мегӣ ки ман ай монета мехоҳам $100 кор кунам, яъне ту уже пешакӣ стратегията мондагӣ. Вақте ки ҳамин монетка боло мерава, ту $100 плюс даӣ, вақте ту $100 мегирӣ, монетка дальше боло мера ку, ту психологически бояд худта тайёр кунӣ ки тебе пофигу. Пускай дальше летит куда хочет. Ту цели буд ку. Да, задачата ту кади, ту целта кади. Бояд нафса контрол кунӣ, психологически дар ин бозор тайёр бошӣ. И своевременно надо сказать да, своевременно надо остановиться, сказать нет. Да, брат. Надеюсь, ман дар саволи ту ҷавоб додам, брат. Бале, ман дар савол ҷавоби зур гирифтам и ҳама мера итоқ карданем, патканет, суҳбат монанд. Ба фикрам ки ба охир мераса. Ами барои новичок совет, ами чист таган совети аз души ай худат чӣ совет метиша вот барои ами нав қадамониш? Барои новичок совети ман ҳамиае ки, например, агар шумо конкретно хоҳем криптовалютаро изучат кунем, ҳамин сферада пул кор кунем ва ин сферада реальная пул кор кардан, но ба як шарт реальная. Вақте ки ту медрой изучат мекунӣ, реально ҳамин чиза мехонӣ,
реально изучать кардам дар кора. Да и бозор ҳамқа мегумтона ки просто так пул кор намекунӣ. Нестае хали. То, что агар мо бигем ки, например, чӣ хеле ки бисёриҳо реклама мекунанд, ку криптовалюта да метавонӣ миллионер шавӣ туда шуда, и просто слова. Да, метавонӣ миллионер шуда. Но дальшиша намеган. Дальшиш ҳамияе ки ту бояд конкретно усилина ира ёд бигирӣ. Например, ты, допустим, устои мотори или мехоҳӣ устои мотори мошин шидан. Ты просто так наметавонӣ ку ҳамунҷода проф шавӣ, ай ҳамун пул кор кунӣ. Ты яка мери ученик меистӣ, допустим, чанд намуд мастеро мешаванд. Ҳаст мастере ки тра истифода мебара, просто вайда дар кора ки там ключу гайкара падават када ангириша, чизои вазбина бардори, тра истифода мебара, но знанияша туда намета. Тра чисто истифода мебара. Дар кори барои худаш мепурса. Вот именно вақте ки ты мебини ки ҳами тра ёд надодестай, ты бояд наблюдат кунӣ. Ҳар як шаги вая изучат кунӣ, сохранит кунӣ. Ҳам хастай. Яъне уже наблюдение меша, и уже изучат меша. Яъне ты бояд уже калаи хита кор фармонӣ ки ҳамира ёд бигирӣ, баъд вақте ки ту уже уверенӣ ки ҳамин кора метавонӣ, вай мастера ин эмира нишон метӣ, меброи меравӣ. Барои ки вай тра истифода бурдам қаввакам хастай, брат. То же самое криптовалюта. Чтобы да и бозор пул кор кунен, насиҳати ман ҳамияе ки якмиш ягон каса бовар намекунем, дуюмиш хитон медроен изучат мекунен, кунҷковӣ мекунен, поиск мекунен, дунё пешравӣ шидагия, интернет ҳама дорен, да телефонотон Google дорен, YouTube дорен, медроен поиск метен, мехонен. И совети мае барои одамое ки начинающие. Ва дуюм совети ман чие барои одамои начинающие ки никогда сразу пули калон намедрорем. Ҳама вақт ай пули майда сар кунем. Например, $100 достаточно. $100 қати дроин тренировка кунем. Тренировка ки кади опыт ҷамъ кишид, ба миллион медрори, чанд қай медрори, уже решение хитай. Но ай пули майда. Метони монетурка жонглировать кунем. Да, брат. 100%. Ай боварӣ дорум ин суҳбати дуру дарозмон бениҳоят начинающий трейдерро да маҳқул мешавад. Дар чӣ маслиҳатҳое метия бовар кунед, ман ҳамхали маслиҳата нашоти Xcat видеота дидум. ҳамун информация ки ту гуфтагӣ дар дусе русски каналҳоро тамошо кардам, ҳамун информацияро ваё гуфтагӣ нестанд. Чӣ хеле ки ботаника бояд ремонт кунӣ ку баъди 5 просмотр видео. Дар каналҳои худшон ваё гуфтагӣ нестанд ва ман комментарияшонро хондум. барои чӣ мегӯям мо якум рӯз 5 видео тамошо кардем, 120 монета гирифтем, а дуюм рӯз уже монета кор накардестай. А барое ки ту видеоро кардӣ, нагуфтӣ ки подписчикои ма дуюм рӯз вая бояд шумо ремонт кунӣ. бо дальши монета кор кунӣ. Ана информацияро нагуфтад. Анаи дар видеоита ҳаст. Ва ман фикр мекунам ки тоза када одди када да подписчико, да зрителё ту информация ки дори амура мерасонӣ. Да, брат, ман ҳама вақт вақте ки ман видео запис мекунам, ман ҳама вақт ҳаракат мекунам ки мисол ман психологически хима да ҷои новичок мемонам ҳама вақт. Ки мисол, допустим, ман новичокам, ман да бояд чихе фаҳмонам ки ман ҳамин чиза фаҳмам. Барое ки забони криптовалюта бениҳоят забони қиндай барои одами новичок. Например, ман хештагим мегӯм короче инҷа блокчейнай layer 1 layer 2 ай ва истодагим мега чӣ гуфтеса, маро аққорат кардеста мисоли гап. Бароям ман ҳаракат мекунам ки ам хали максимально пример сода када да калаи вай ҷо кунам ки вай бечора тонада ҳаминҷа қадамоша мондан ва осонтарш бишава ки ҳамин кора куна. Например, даже ҳамин Xcat проекте ки Xcat чӣ хеле ки ӯзи ту гап задӣ, не только бисёриё даже регистрацияша нишон наметиҳанд. Ҳамин чӣ хеле ки медрои регистрация мекунӣ, чӣ хеле пул бидрор, чӣ хеле ик бисёри каналҳо нишон наметиҳанд. Просто мега ки вот такой проект, тут можно зарабатывать,
как можно зарабатывать, медро NFT-шка мехарим, хам пул кор мекни. Но ма даже регистрацияша ҳами шагоша барои чӣ мекунам? Барои ки реально оли мардуми мо камтар бигем ай ҳами сфера камтар ақиба нав қадам мондестян, барои ҳаракат мекунам ки мисол максимально ҳар як этапша нишоншон тием. Мисол чӣ хеле ки як кӯдак ай дасташ мегири ку биёин инҷа бурем татай попо чӣ хеле мақсад иҷада ма ҳаракат мекунам ки ҳамихе кунам ки шоби тестарак ҳами ҷада вникатсия кунанд, тестарак ёд бигиранд. Ва последний совети ма ҳамияе ки дар интернет вақтона просто так нагзаронем. ҳар хел видеоҳои нодаркор, ҳар хел хаха хихи чем шумо медроен 1 соатона 2 соатона дар чизои ненужни тратид мекунем, бидроен я чизи полезный бихонем. Ма ҳозир не обязательно насчет криптовалюта гуфтестам. В общем, агар даже допустим одаме ки интерес криптовалюта дорад, лучше дроем 20 минут ним соатона дар ҳами сфера истифода барем бихонем дар бораш, так как ай хондан ты аниқ минус да намеравӣ, ты плюс да меравӣ, барои ки ты я знания мегирӣ. Но ты вақте ки медро я хаха хихира тамошо мекунӣ, ты аниқ ай уҷа я плюс намегирӣ, ты конкретно минус мегирӣ. Минус чира мегирӣ? Драгоценный вақти хита да ҳамун тратид мекунӣ. Вот именно. А вақт бениҳоят чизи муҳимай. Например, ина ҳозир то, што мо шиштем қатита да ҳамиҷа чанд қай ки ҳами эфира гузарондем, агар 1 соат пеш сар карда бошем, мо ҳамун 1 соат пеш 1 соат ақиб рафта наметонем. Мо уже ҳами вақта гум кардем. Но алҳамдулиллаҳ мо ин вақта правильно гум кардем, так как мо мехоҳем ки бародарои хмонда кӯмак кунем, информация правильно дием. Ма фикр мекунам барои ҳами бидухем. Ҳама ҳами вақти гум кардагӣ барои ҳамун тамошобино буд ки ва ё бинано ва ихид кунанд. Конечно, например, вақте ки, например, ҳозир мо вақтмона тратид кардем, мо медонем ки дар як чизи хуб тратид кардем. Мисол, як чизе ки ҳамин одам мебина, ай ҳамаи гапомонам допустим плюс нагира, допустим, но найдётся ҳамун гапе ки ихидиш да мегира ҳамун плюс. Бале. Нашод як чи пурсиданид будам, дар ёдит боша вақте ки нав ҳами сферара ма туда фаҳмонда будам, чихе регистратсия ки ису мақсад вақте ки нав сар кард, нав қадам монди дар ҳами сфера. Аввалои январ буд. Аввалои январ буд. Чӣ вывода худат лично омадӣ? Ма ҳозир тимада ростша ҷавоб де, допустим, хита ҳозир ранги блогер наби, хита ранги владелици, хита ранги владелици канали Java Life наби, чиста я одаме ки, допустим, ҳами сфера да қадам монди, например, ҳамаи шагоша ма туда ба фикрам достаточно фаҳмонда будем ки дальше вникатсия кунӣ. Ма чиста мнениятра мехоҳам фаҳмам ки ты да ҳами криптовалюта, например, чӣ итог овардӣ? Ягон знания гирифтӣ, нагирифтӣ, маъқулу чид нашид? Всё, ҷавоби ман хеле вақте ки ман ҳами қадама мондам бо ёрии ту, уже ман чӣ гум? Дигар нигоҳам дигаре шуд, назарам дигаре шуд. Бисёр чизода. Ба забони русӣ бугум, внутри уже я себя ощущал, я хотел себя ощутить как трейдер. Уже как бы суханронӣ дигаре бояд шава, нигоҳат бояд дигаре шава. Ира ман как начинающий трейдер гуфтестам. Ман ҳам хеле уже представлят кардам. Ман уже мерам кор, вақт ман беҳуда сарф намекунам, мебиём як чизи полезниро изучат мекунам, медро мақсад мебинам, инаи одаморо мебинам, мақсад кадом нафарое ки дар крипто даромадагианд, чӣ хубиё кардагианд. И ҷавоб чиста как начинающий трейдер буд. Ман уже айдырнаки хеле уже представлят мекунам. А целым насчёт ҳами, например, уже як сола бигем мақсад мониторинг мекунӣ, барое ки мо бояд чихе бугум,
ҳар як чира номи худша бояд мо правилно бигирем. Гуфтам гапо. В основном кори ту бигем мониторинг буд. слешкаи бозор, мониторинг. бале. Ҳамин мониторинге ки як сол бигем да ҳамин сфера гузашт. Чӣ вообще ту чӣ гуфтанӣ нашуд ҳамин бозор? Ман просто мехом фаҳмам мненияи тура, да? Нашуд криптовалюта вообще чӣ будущий дора или не? Хорошо. Я ихи гуфта мешавад. Январ мада мотивация шуд, февраль уже ма бениҳоят ба қувват ҳамин чизда сар кардам изучат кардана. Мартда уже апрел, май худ чӣ хеле ки медонӣ санксияи вазбин омадан. бисёр банкҳоро мақсад свифтоша киштан, баъд ҳархи информатсия буромад, уже дуромадам хондам. Чӣ хеле як блогери знаменитӣ вақте дар бораи ҳамин гап мезана, как-то уже ҳамин свет хомӯш шуд бигем. Гуфтам бача иқае ки ман ҳамин чиза желание буд, ҳамаи ҳамира вырубит кардам. Ман гуфтам не может быть. баъд охирон моментҳо ба фикрам алоқада буромада будем насшоди ҳамин сума чӣ хел дурорем или бурорем, ҳамин проблема шудеста чӣ хел кунем. ҳамун моментода уже ҳамин бисёр банкҳоро чӣ хеле ки медонӣ пресекат кардиста будам. Агар ҳамун кошелёкда буд определённые средства, ура сари вақт намебуровардӣ, шояд ӯ месӯхт или блок мешуд. Не, блог никогда накардам. В каком смысле? Русодам хали ограничение мондан ки то 10,000 евро. Агар зиёд мебуд ба блокировка мешуд. Не ки ман ози хума фаҳмидестам. Ана ҳамин как-то психологически уже камтар травмировать кард. Ман гуфтам ҳозир ман агар дал шида вақт сарф кунам, дурорум буроварда натонам, как-то уже я в минусе. Камтар як тараф мондам. Баъд уже пайк дига кором шидам, дига корои лични семейни шидам, худо ба шукр. Разочарование буд, короче. Хела дар вай преуспех кардем, там кор, оилавӣ, семейни проблема ҳамаша ҷо-ба-ҷо кардем. И расте в итоге ҳамин 2 рӯз пеш ҳам X-Card буромад. Гуфтам чӯта темаи нав, биё кани гӯш кунем, чо кади ду дармон. баъд ҳамхе ай ҳамун суҳбат мо сар шидагӣ, ина як суҳбати калон гузарондестем, бо як се мотиватсияи зур гирифтам ба худам. И как-то ҳамин 1-2 рӯз шуд, ман чиста аз души бо ҳамин чизда омадам, ҳамира мехоҳам давом кунам. Як савол. То ҳозир дар биржа регистрация карда метавонӣ худат? Автоматически ҳозир дани момент ман ҳамин 2 рӯз пеш Bybit регистрация кардам. Ҳамаи бо ёрдами таи мақсад чӣ хеле нишон дода будӣ, OKX-да дукаса регистрация карда будем, ҳама верификатсияоша нишон доди гузарондем. баъд ман ай совет пурсидам, ман уже изучат ай сабабе ки изучат кардам, ман гуфтам Binance гузарам ё ки не? Ту гуфтӣ гузар. Binance уже ман худам мақсад регистрацияша кардам. И Bybit ҳам 1-2 рӯз пеш худам кардам. OKX-да мақсад средства тарзи дуровардан удобно пурсида будам, чӣ хел, ва ҳамин рӯз дуровардем якчанд средства. Пулдурорирам ёд гирифтем. Бале. Так, регистрация карда метавонем. Пул дуроварда биткоин намедонем. Верификация, пул дуровардан, буровардан, биткоин чай, эфир чай там и так далее. Поздравляю, брат. Дигар монет. Ты метавонӣ курсати. Табрик, брат. Ты уже метавонӣ курсати. Нави заголовкара медонӣ чӣ? Курси моро бихара миллионер мешавад. Ба одамо медуроям фаҳмиде? Таб регистрация ёд метӣ? Пулдурория ёд метӣ? Меги давай. Ты худут миллионер мешӣ. Мо кора ҳеҷ вақт намекунем, мо пурсем, ҳам пурсида бисёр информация мегирем. И в итоге як хулоса мебурорем. баъд Тамом, брат. ҳай боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошӣ, сиҳат сарбаланд бошӣ. Хай мебинем баъди видео.
аудитория чӣ хел принимат мекунад ва ҳар ҳафта ҳаракат мекунам. Ман худам дар каналам ягон информатсия партом ва ай худу дар канал интизор мешем. Видеои ҳатман аҷоиба. ҳатман мурад. Тамом ҷавлонҷон, раҳмати калон барои таклиф. гап нест. Насиб эфир ва суҳбат фикр мекунам охирон нест, ҳаракат мекунем. вотимина. Аҷоибда шояд ман ягон задания мегирмай ту и анализша может ҳафтаинаша, 2 ҳафтаинаша, может ямоҳаша. ранги имтиҳон может ту ҳам хеле бо саволоне ки ман ҷавоб метем. Всё, проблема нест. диплом ҳам метӣ, баъд ягон курсо мекунем мефурӯшум. хай доляй мара ёни дабро. Дар тамом гап нест брат, раҳмат барои ту. Давай.